27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун, суҳбату мулоқоти самимӣ бо сокинону фаъолон бо сафари корӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. Сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Бадахшон аз ноҳияи Дарвоз оғоз гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дарвоз нахуст аз фестивали ҷумҳуриявии асал ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар даромадгоҳи намоишгоҳ бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. намоишгоҳ аз ду қисмати асосӣ, намоишгоҳи асал ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ иборат буд. деҳқонони ризқофари кишвар маҳсули дастранҷи худро бо ороишоти гуногун ба намоиш гузоштанд, ки хеле дилкаш ва бошукӯҳ буд. дар фестивал беш аз 300 оилаи занбур ба намоиш гузошта шуд. дар чорабинӣ кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дастовардҳои худро пешкаши харидорон карда буданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз фестивали ҷумҳуриявии асал ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ таъкид намуданд, ки бо истифода аз имкониятҳои фаррохи дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз мавҷуд буда, метавон рушди соҳаро таъмин ва сатҳу сифати зиндагии аҳолиро баланд бардошт. занбури асалпарварӣ ва истеҳсоли асал соҳаи камхарҷу сердаромад ба шумор меравад. қобили қайд аст, ки соли равон дар доираи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занбурпарварони ноҳия шумораи қуттиҳои занбури асалро ба 1300 расониданд, ки ин шумора назар ба соли қаблӣ зиёд мебошад. занбурпарварони ноҳияи Дарвоз ҳамасола кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки бо зиёд намудани шумораи оилаҳои занбури асал аҳолиро бо ин навъи маҳсулоти табобатӣ аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ таъмин намуда, ба ин васила дар ғанӣ гардидани буҷа, таъсиси ҷойҳои кории мавсимӣ ва муаррифии асали тозаи ватанӣ саҳмгузор бошанд. дар чор гӯшаи дигари намоиш маҳсулоти кишоварзӣ, анвои гуногуни маҳсулоти соҳа аз қабили картошка, пиёз, каду, меваҳои хушк ва тар, навъҳои гуногуни себ ва дигар намуди сабзавоту полизиҳо, ки дастранҷи заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Дарвоз мебошанд, ба намоиш гузошта шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки хоҷагиҳои ёрирасони шахсӣ, шаҳрвандон бояд аз имкониятҳои мавҷуда самараноку оқилона истифода баранд ва дар ин кор деҳқонони ботаҷриба ва олимони соҳаи кишоварзӣ ба хотири рӯёнидани ҳосили фаровон бо онҳо ҳамкорӣ намоянд. таъкид гардид, ки Тоҷикистон метавонад дар бозори ҷаҳонии асал ва меваю сабзавот аз ҷумла бо себ, картошка, пиёз, олӯи сиёҳи хушк, мавизи кишмиш, харбуза, ангур, помидору бодиринг, пиёз ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ ҷойгоҳи намоён дошта бошад. 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Анҷираки қалъаи хумби ноҳияи Дарвоз бинои наву замонавии маркази адлия, майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдаконро мавриди истифода қарор доданд. бинои маркази адлия дар доираи таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар басоати умумии 1500 метри мураббаъ сохта шудааст. иншоот аз ду ошона бо таххона иборат мебошад ва дорои 7 ҳуҷраи корӣ барои фаъолияти кормандони идораи нотариалии давлатӣ, кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, толори зебою муҷаҳҳази ақди никоҳи навхонадорон ва толори машваратии ройгони ҳуқуқӣ мебошад. толори ақди никоҳ, ҳуҷраҳои роҳбарият, равзанаи ягона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон дар ошонаи якуми бино мавҷуд буда, китобхона, идораи нотариуси давлатӣ ва дигар ҳуҷраҳои корӣ дар ошонаи дуюм ҷойгир карда шуданд, ки дорои тамоми шароити замони муосир мебошанд. дар толори машваратии ҳуқуқӣ сокинони ноҳия метавонанд аз ёрии ройгони ҳуқуқӣ баҳравар гарданд. ба вақти сохтмон 35 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори муваққатӣ таъмин буданд. бино бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои сохтмонӣ бунёд шуда, ба атроф зебогӣ замъ намудааст. майдончаи варзишӣ дар масоҳати 280 метри мураббаъ сохта шуда, дорои шароити хуби машғул гардидан ба бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол мебошад. майдонча дар доираи сиёсати варзишпарваронаи сарвари давлат бахшида ба эълон гардидани солҳои 2019
2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби вазорати адлия бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. Дар қисмати дигари замини ҷудо гардида майдончаи бозии кӯдакону наврасон бунёд ёфтааст, ки бо таҷҳизоти дилхушии кӯдакона муҷаҳҳаз мебошад. Солҳои пеш барои фарзандони сокинони деҳаи мазкур чунин майдончаи наву замонавӣ мавҷуд набуд ва инак ин мушкилӣ ҳал шуд. Акнун кӯдакону наврасон ва ҳам калонсолон метавонанд аз имкониятҳои майдончаи варзишӣ самаранок истифода намуда ҳарчи бештар ба бозиҳои варзишӣ машғул шаванд. Гулу ниҳолҳои ороишии ҳамешасабз, ду айвончаи зебои доирашакл ва дигар корҳои ободонӣ анҷом ёфта дар таъмини фароғати сокинон ва сайругашти онҳо дар ҳавои тоза мусоидат менамояд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ дар бинои хуштарҳу замонавии маркази адлия ва майдончаи варзишӣ баҳои баланд доданд. бунёди иншоот дар доираи таҷлил аз сазовори истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтарин тӯҳфа барои сокинон мебошад. шароити фароҳамгардида дар иншооти мазкур масъулияти кормандонро дар самти ҳуҷҷатгузории нотариалӣ, сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ёрии ҳуқуқӣ ба шаҳрвандон бештар мекунад. шароити фароҳамгардида дар иншооти мазкур масъулияти кормандонро дар самти ҳуҷҷатгузории нотариалӣ, сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ёрии ҳуқуқӣ ба шаҳрвандон бештар мекунад. 27 сентябр дар ноҳияи Дарвоз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хислатҳои ҳамидаи инсондӯстиву ятимпарварӣ чун анъанаи накӯ бо як гурӯҳ ятимони кул аз ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ мулоқоти самимӣ доир карда аз ҳолу аҳвол, шароити зисту таълим ва тарбияашон пурсон шуданд. мулоқоти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тарабхонаи орёнои ноҳияи Дарвоз баргузор гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст кӯдаконро, ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум монда таҳти дастгириву таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати мамлакат қарор доранд, ба муносибати 30-мин солгарди истиқлоли давлатӣ табрик намуданд. шодии кӯдакону наврасонро дар ин рӯз ҳадду канор набуд, зеро ин навбат 100 нафар кӯдаки ятим ва маъюб аз ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ бевосита аз дасти пешвои муаззами миллат тӯҳфаҳо иборат аз сару либос, шириниҳо, ашёи хониш ва кӯмаки молиявӣ гирифтанд ва суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. бо дар назардошти он ки рушду пешрафти ватани азиз бевосита ба саъю талоши насли созандаву эҷодкор ва донишманд вобаста аст, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯдаконро ба омӯзиши илмҳои муосир, забонҳои хориҷӣ, касбу ҳунар ва аз худ кардани техникаву технологияи навин ҳидоят намуданд. دوست می‌داریم در همون دانشگاه دانشکده‌های عالی کالج و گیمنازیوم داخل شده صاحب کسب و هنر صاحب علم و زمانه میشه یا آینده مستقلانه حیات خود را پیش برده توانه نصیحت‌های مرا فراموش نکنید در این هزاره نو یا زمان نو هیچ کس با آدم زندگی خوب می‌بیند عمری با برکت می‌بیند که ثواب دارد سطحی سوادداری بلند دارد بعدا کسب و هنری بسیار زمانه‌ای دارد برای خواندن дар ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ дар маҷмӯъ 300 нафар ятими кул, нимятим ва маъюбони то 18 сола ба қайд гирифта шудааст, ки зери ғамхориҳои бевоситаи сарвари дурандешу ятимпарвари мамлакат қарор доранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи беҳтар намудани шароит ва имконоти дастрасии ятимон ба таҳсилу зиндагии арзандаро зери таваҷҷӯҳи доимӣ қарор додааст ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар як боздиди кории худ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ятимон мулоқот анҷом дода ба масъулон ҷиҳати беҳтар намудани шароити зисту таълим ва вазъи моддиву техникии таълимгоҳҳои онҳо дастуру супоришҳо медиҳанд. дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия ва буду боши ятимон дар мактаб-интернатҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва бо ҷойи кор таъмин шудани ин қишри ҷомеа корҳои назаррас амалӣ гардидааст. 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қисмати шоҳрои Кӯлоб, Хорух, Қулма, Чин аз деҳаи Ёгет то маркази ноҳияи Дарвозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд.
масофаи роҳи мошингарди қисмати шоҳрои Кӯлоб, Хоруқ, Қулматчин 26 километр буда, бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Исломии рушд, Хазинаи Саудии рушд, Хазинаи Кувайти рушди иқтисодии араб ва Хазинаи ОПЕК бо харҷи қариб $32 миллион куллан навсозӣ шуда, корҳои сохмониро дар ин масир асосан коргарону мутахассисони Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ ва дигар ширкатҳои роҳсозии бо нуфузи ҷаҳонӣ дар асоси нишондоди лоиҳавӣ мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба анҷом расонданд. хотиррасон мешавем ки ба сохтмони роҳи мошингарди Кӯлоб, Хоруқ, Қулматчин президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи июни соли 2019 расман оғоз бахшида, барои бо сатҳу сифати олӣ анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти коммуникатсионӣ масъулони соҳаро вазифадор намуда буданд. با تشبث پرزیدنت محترم امامعلی رحمان ساختمان نقد شوراباد قلعه خم کار خود را سر کرد و امروز به انجام رسیده است. дар асоси лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Кӯлоб Қалъаи Хум, қитъаи Шикеф шаҳраки Қалъаи Хум аз ду хати роҳ иборат буда, паҳноии стандартии роҳ ба 12 метр ва паҳноии қисмати роҳи мошингард 7 метрро ташкил медиҳад. канораҳои роҳ аз ду тараф ба 2.5 метр баробар мебошад. ҳамзамон дар ин масир як пули мошингузар ва 2092 метри мукааб қубури обгузар насб гардида, 3886 метр пойдевори муҳофизатӣ бунёд карда шудааст ки ин тадбир дар пешгирӣ аз вайроншавии роҳ нақши муҳим дорад. надори худро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки чунин хеле раъи ободу зебо шуда ки пештарак одамо ҳаваси хеле раъра мехӯрданд. мақсад ки як хеле беҳтарин шуда ра хароб буд. мақсад пештар ҳозир хуб шуда ба ҳама маълум ай ки чанд соат пеш меомадӣ ҳозир чӣ қадар зуд мерае. душанбе то дарвоза 12-13 соат меоем, ҳозир хаям 6 соата 5 соата мешавад озод рафта. бештар мақсад ра ки фарсуда буд, ҳамин дерес серес мекади мерафти аз душанбе мисол ба Хоруқ ёки дарвоза, мисол дерес дам мерафти ремонт мекади, бо таъмир мекади мошина. ҳозир хелшида ки агар 10-20 борам бирай ягон мушкилӣ нест. мошинам ҳолати аввалашда истодагӣ. ман аз номи худам ва аз тамоми ронандаҳо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам ки ин қадар роҳҳои зебо ва босифат сохта истода рафта истодааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи қисмати шоҳрои Кӯлоб, Хоруқ, Қулматчин ба бунёди навсозии қитъаи роҳи дарвоз то дарвозаи Рӯшон оғози расмӣ бахшиданд. ин қитъаи роҳ 109 километрро ташкил дода, бо пурра таҷдиду навсозӣ гардидани он 16 километр кӯтоҳ мегардад ва дар маҷмӯъ 92,3 километрро ташкил медиҳад. маблағи лоиҳа наздики 2,5 миллиард сомониро дар бар мегирад. дар асоси лоиҳа ки ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ карда шуд, дар ин масир корҳои тахту ҳамворкунӣ, васеъкунии роҳ, гузоштани 330 қубури обгузар, сохтмони ҷӯйборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ бо дарозии 3328 метр, бунёди долонҳо 5 адад бо дарозии 601 метр ва 15 пули мошингузар бо дарозии 633 метр ва дигар иншооти зарурӣ пешбинӣ шудааст. дар маросими муаррифии лоиҳа иҷрокунандаи сафир, мушовир оид ба масъалаҳои сиёсии Сафорати Ҷумҳурии Мардуми Чин дар Тоҷикистон Чен Дайн Вен ба таври маҷозӣ иштирок карда, роҳбарияти олии Тоҷикистонро бо оғози татбиқи лоиҳа табрик намуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ бунёд намудани роҳи мошингарди дарвоз, дарвозаи Рӯшон ба масъулони соҳа дастуру сипоришҳои мушаххас доданд. ин қитъаи роҳ ки ҷузъи асосии роҳи мошингарди Қалъаи Хум, Ванҷ, Рӯшон, Хоруқ ба ҳисоб меравад, бо таҷдиду навсозии он рафту омади доимии сокинон дар тамоми фасли сол таъмин гардида, интиқоли молу маҳсулот афзоиш хоҳад ёфт. дар рафти таҷдиду аз навсозии роҳи дарвоз, дарвозаи Рӯшон
нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардида, ҳамаи онҳо оянда ҳамчун мутахассисони соҳибтаҷриба дар бунёди қитъаи қалъаи Хумб, Ванҷ, Рӯшон, Хоруғ ва Хоруғ Кулма сарҳади Чин саҳми назарраси худро мегузоранд. Маврид ба зикр аст ки давоми 30 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Дарвоз бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба маблағи наздики 217 миллион сомонӣ 66,5 километр роҳ ва 40 километри дигар бо ҷалби маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру азнавсозӣ гардидааст. Дар маҷмӯъ аз тамоми манбаъҳо дар соҳаҳои нигоҳдории роҳҳо зиёда аз 26 миллион сомонӣ равона гардидааст ки дар партави амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ аз бунбаси коммуникатсионӣ баровардани мамлакат аз ҷумла дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мусоидат хоҳад кард. дар робита ба оғози корҳои азнавсозии роҳ аз ҷониби ҳунармандони ноҳияи Дарвоз барномаи рангини консертӣ пешкаши меҳмони олиқадр гардид.